салом ба бинандагони меҳрубони озодӣ. дар шурӯи бози як ҳафтаи нав ба ҳамаи шумо аз он бурдборӣ мехоҳем. имрӯз 13 июн аз оғози парвозҳои байни Душанбе ва Эрон мегӯем. Қирғизистон ду зиндони тоҷикро барои адои ҷазо ба Тоҷикистон супурд. идомаи амалиёт дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, рейд ва боздошти ғайриқонунии муҳоҷирон аз назди метрои Топлистан ва ба кӯлоб ихроҷ намудани Саймумин Маддиев. мавзӯи дигаронис дорем. рӯзи 12 июн аз зарбаи раъду барқ дар ноҳияи Дарвоз як чӯпони 27-сола ба ҳалокат расидааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, ҳодиса дар ҳудуди ҷамоати Сағри Дашт ба амал омад. ҳамчунин дар натиҷаи зарба 15 сарчорвои хурд кушта шуд. дар ҳамон рӯз ва боз ҳам дар ноҳияи Сағри Дашт як зани 45-соларо дар ҳавлияш раъду барқ зад. ин зан ҳоло дар беморхона бистарӣ мебошад. Кумита ба сокинон тавсия медиҳад, ки ҳангоми раъду барқ асбобҳои барқиро дар хона хомӯш кунанд, дар назди дару тиреза наистанд ва ба лӯлаҳои об даст нарасонанд. ба вақти дар кӯча будан, пинҳон шудан зери дарахтони баланд ва суҳбат кардан бо телефони мобилӣ низ хатарнок мебошад. ду рӯзи охири ҳафтаи гузашта маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ макони баргузории амалиёти махсуси нирӯҳои интизомӣ ва амниятии Тоҷикистон буд. дар натиҷаи он ба қавли мақомот рӯзи 11 июн 3 тан аз чеҳраҳои бонуфуз дар миёни ҷавонони вилоят Толиб Аёнбеков, Ниёзшо Гулобов ва Мунаввар Шамбиев, ки ба ҷиноятҳои вазнин муттаҳам мешаванд, боздошт шуданд. ба дунболи ин рӯзи 12 июн расман хабар дода шуд, ки Хурсанд Мазоров ва Зоир Раҷабов, ду каси дигари бонуфуз дар байни сокинони Хоруғро, ки ба мақомот таслим нашуданд, дар ҷараёни як амалиёт безарар гардонданд. назари пайвандон ва афроди наздик ба онҳо дастрас нест. боздошту маҳкумият ва кушта шудани раҳбарони ба истилоҳ ғайрирасмӣ дар Бадахшон дар ҳолест, ки чандин созмони ҳомии ҳуқуқ ва кишварҳои ғарбӣ дар пайванд ба ҳаводиси ин вилоят ибрози нигаронӣ карда аз мақомот талаб намуданд аз истифодаи зиёди нерӯву силоҳ худдорӣ варзад. мақомоти Қирғизистон ду шаҳрванди Тоҷикистонро, ки дар он кишвар ба беш аз 20 соли зиндон маҳкум шуда буданд, барои идомаи адои ҷазо ба Душанбе супурданд. Абдурозиқ Абдуқаҳоров ва Аскар Юнусов 14 сентябри соли гузашта дар додгоҳи ноҳияи Лайлаки Қирғизистон бо гуноҳи ҷинояти зидди сулҳ ва ғоратгарӣ аввал ба ҳабси 1 умрӣ маҳкум шуданд, вале баъдан додгоҳ ҳукми онҳоро ба беш аз 20 соли зиндонӣ вазъ кард. як манбаъ аз дӯстони вилояти Суғд ба Радиои Озодӣ гуфт, ин ду нафарро 7 июн аз Бишкек ба Хуҷанд оварданд. муҳокимаи ҳарду дар расонаҳои Тоҷикистону Қирғизистон бостоби зиёде дошт, чун онҳо баъди муноқишаи хунин дар марзи ду кишвар дар моҳи апрели соли 2021 дастгир шуданд. ба гуфтаи мусоҳиби Радиои Озодӣ, дӯстони кулли Тоҷикистон парвандаи онҳоро ба баррасӣ гирифта, рӯзҳои наздик хулосаи худро ироа мекунад. шаби дирӯз Саймумин Маддиев, размандаи 25-солаи ММА тариқи ҳавопаймои Уральские авиалинии ба зодгоҳ шаҳри Кӯлов фиристода шуд. қаҳрамони навори маъруфи Москва метро Люблино Работаем аз 27 май дар боздоштгоҳи муҳоҷирон қарор дошт. ӯро 12 июн бо завлона дар даст аз боздоштгоҳ рост ба фурудгоҳи Домодедово бурданд. моҳи гузашта Маддиев ба вайрон кардани қоидаҳои буду бош дар Русия гунаҳгор дониста шуда, ба ғайр аз ихроҷ ҳамчун ҷарима ба супоридани 5000 рубл муваззаф шуд. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон аз созмони тонг ҷаҳонӣ мегӯянд, рӯзи 11 июн аз шӯъбаи полиси Ясиневаи Москав барои раҳоии беш аз 50 нафар, ки ғайриқонунӣ дастгир шуда буданд, мусоидат карданд. ба гуфтаи онҳо, кормандони полисии ин шӯъба аз назди метрои Топлистан бидуни ягон асос ва ғайриқонунӣ бо баҳонаи тафтиши ҳуҷҷатҳо муҳоҷиронро ба 3 автобус бор карда ба шӯъба бурда. дар он ҷо бе пешниҳоди тарҷумон ва огоҳ кардани сафоратхонаҳо ва бе тартиб додани санад аз муҳоҷирон талаб намуданд, ки ба суратҳисоби номаълум 5000 рубли ҷарима супоранд. муҳоҷирони тоҷик ҳамвора аз бархурди номуносиби мақомоти интизомӣ ба онҳо шикоят мекунанд. ба қавли мудофиини ҳуқуқ, нирӯҳои полиси Русия бо ҳар баҳонаи ночиз мехоҳанд аз муҳоҷирон пул ситонанд, ҷарима банданд ва ё аз кишвар хориҷ кунанд. танҳо дар як ҳафтаи охир аз вилояти Калугаи Русия 19 муҳоҷир аз Осиёи марказиро маҷбуран ихроҷ карданд. аз ин баъд 11 нафарашон зодагони Тоҷикистон буданд. ин муҳоҷирон барои 5 соли оянда аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум карда шуданд.
аз имрӯз 13 июн баъди танаффуси 2 сола парвозҳои мустақим байни Теҳрон Душанбе шурӯъ мегарданд. Ба навиштаи хабаргузории Ирнои Эрон, таърихи парвози нахустин дар ҷараёни сафари расмии Эмомалии Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба Теҳрон мувофиқа шудааст. Феълан парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба анҷом хоҳанд шуд, аммо дар оянда шояд теъдоди парвозҳо ба 4 адад афзоиш ёбад. Рустам Қосимӣ, вазири роҳ ва шаҳрсозии Эрон, таъид кард, ки парвозҳо миёни ин кишварҳо тавассути ширкати ҳавоии Эрон Эйр анҷом мешавад. эҳтимол меравад, ки ба зудӣ ширкати Сомон Эйр ҳам ба ҳамлу нақли мусофирон шурӯъ кунад. Парвозҳо миёни Тоҷикистону Эрон дар моҳи феврали соли 2020 ба далели пандемияи коронавирус мутаваққиф шуда буданд. дар зимн, онҳое ки ин шабу рӯз ба Эрон сафар доред, бояд бидонед, ки қурби пули миллии ин кишвар дар муқобили доллари амрико ба поинтарин мизон расидааст. Ин ҳодиса баъди бомбаст дар музокироти эҳёи созиши ҳастаии соли 2015 ба вуқӯъ пайваст. Бар пояи маълумоти саррофони теҳронӣ ва сомонаҳои марбут бо табодули асъори хориҷӣ дар Эрон, 12 июн 1 доллари амрико ба 332 000 риёли эронӣ баробар шуд. ибтидои моҳи июн 1 доллар ба 318 000 риёл мусовӣ буд. Дар соли 2015 замони имзои созиши ҳастаи Эрон бо кишварҳои абарқудратии олам, қурби 1 доллари амрикоӣ ба 32 000 риёли эронӣ баробар будааст. Ба навиштаи агентии нима расмии Тасним, рӯзи якшанбе раҳбарони Бонки Миллии Эрон бо гурӯҳе аз саррофони бозори табодули арзи хориҷӣ роҳҳои таҳкими қурби пули эрониро баррасӣ карданд. дӯстони азиз, ҳоло нигоҳе меандозем ба бозори арзи хориҷӣ дар Тоҷикистон. имрӯз 13 июн қурби рубли русӣ 2 сомонӣ боло рафта, Бонки Миллӣ 1000 рублро расо 177 сомонӣ нишон медиҳад. қурби доллар баръакс поин омада, нархи 1 доллар 11 сомониву 19 дирам ва 1 евро 12 сомониву 83 дирам таъин шудааст. бинандагони меҳрубон, дар ҳамин сониҳо нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам, аммо бо шумо азизон хайрхоҳшина мекунам ва 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ мунтазиратон хоҳам буд. рӯзи хуб дошта бошед.